ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бадро Mercedes Benz C-класса ки сечка соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Абё мотораш 8 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 дар электропакет, 4 диска, 4 балонои нава мега, салон тоза, мотор ҳамаш Канада мега, мошин беҳтарин состояние. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 48000 сомония ки бародарон, бо савдо ҳам мешавад камтар. дига конкретна одамони харидор дорад. ва кадоми шумо ки маъқул аст марамат рақамошо мондагӣ аст, тамос гиред, бештари маълумоти пураша аз соҳибашон пурсен. шумо магарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои реклама дошта бошанд, метавонед ки сурат ва маълумотша дар номери имо ватсап партоен, мо рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро силкаша дар ватсапи мотон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон Toyota Corolla аст ки соли барои 2005 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абё моторша 6 литри простой, коробкаш мега механик, автомат неву механика. раднои краскаи намехеле бардор, 4 балонаи 60, 4 дискаҳои худаш. хоб салоншам тоза, мошин мега нахадо аст. хайбо маълумотош хело камиада бардор аст, бо ҳам барои ҳами хитон мегирем. мошин дар территорияи Душанбе, нархаш 59000 сомония ки боз муомила дорад. нагуфтанд ки американка ё ки дубайска, гуҷои иша пора нагуфтанд. конкретна одами харидор боша, биё аз пеш бина мегад, савдо мекунед, ҳамаша хичон мефаҳмуданд. марамат рақамошон занг занед, бештари маълумотша аз соҳибашон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон ВАЗ 21012 ҳаст ки соли барои 2008 солае ки бензини холия соҳибшон мегад. абё мотораш 6 литраи коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега ай Москва вардагаст, мошине ки бадрон маладиёшия дидара аст, яъне ки чордани дидара аст. ҳамаша хитон бинен, ҳамаи чизои заводскоиша мега, ҳама чизаш кор мекунад мега, 4 балони пачка мегад, дискаҳо ҳамаш подзакас мега, бензини холика дигаштагай, газа умуман дидагӣ нестай. электропакет дорад, центразамок, ҳамаш 100%. дар Тоҷикистон мегам хеле дудараам хеле маладош мега, як донам хеле мошина мега дар ами ВАЗ 21012. хоб мошин дар территорияи Душанбе, нархаш 17000 сомония бардор, ягон камтарак муомилаш бисёри бад не. рақамош аст ва кадоми шумо ки маъқул аст марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон Тага аст. Mercedes Benz C-класса ки сечка, объёмни соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абё мотораш 8 литраи коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошини состоянияш беҳтарини бада бардорад ки 4 диска, 4 балони 80%, электропакет, дискаҳои рамашка, раднои краска тоза, мошин мега беҳад бад тоза, сум дар кора мефурӯша мега соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак, яъне ки Норакда, нархаш 49000 сомония. боз муомила ва савдо ҳам дорад. чӣ хеле ки мошина дар сурат мошин ҳами хеле бо савдо ҳам дорад дар территорияи Норак. ва кадомитон ки маъқул аст марамат тамос гиред. шумо магарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки дошта бошанд барои реклама, дар номери имо ватсап рӯй кунед, фурӯшта рекламада албатта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. бадрон ВАЗ 21014 ҳаст ки соли барои 2007 солае ки бензини холия мега соҳибшон. абё мотораш 7 литраи коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. раднои краска, 4 балонои нав, 4 дискаҳои худаш,
6 моҳи дига мегӯяд танировка дорад. Танировкаи ақибаш мегӯяд 3 моҳи дига срок дорад. Мошин мегӯяд сайстаниш беҳтари 2007 сол. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. нархаш 21 000 сомония ки барадорон, ягон чи арзон кадан, ягон чи гуфтагӣ нест. хай мумкин ягон чи муомила мекунад ками бад. одамони конкрет намекунад, зак мотораш мегӯяд беҳтарин ба таври объёмни зурай. хитон бо мегирем маълумотои пурраша. шаҳри Душанбе 21 000 сомонӣ. мошин беҳад ба тоза мегӯяд, аз шумо илтимос ки фақат одамони харидор мегӯяд занг зананд. дӯстон марамат хай кадом то мехаред занг занед, аз шумо хоҳиш ки лайки моро мондана фаромӯш накунед ва навори моро силкаша поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон Opel Astra F8 ки дар кузуфи седан соли бароишаш 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораша 1.8 литр гуфтага сай соҳибшон. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳама ҷош 100% мега фақат як калсават мекунӣ тамом. 4 таблонаи 70%, 4 калпак, радмӯи краска, салон тоза. мошин мега нахаду фақат як калсават мекунӣ, мега калсават ҳамин хел мекунӣ тамом, дига ҳама ҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудаки Ленскраю. нархаш 20 000 сомония ки барадорон, бо ҳамирам савдо мекунем, мега соҷане ки бо арзонтар када метиҳем. мошин 100% номери транзит ба кадом то ки маъқул астай метавонед тамос гиред. одамои конкретна мехоҳад ки наличи сум дошта бошанд. дастгира фаромӯш накунед ва навори мород имкон бошад поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон Opel Astra F8 дар кузуфи караван соли бароишаш 1994 солае. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораша 1.6 литри простой. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати миёнаи техникӣ бародарон. мошин мега нахадвай 4 балонаи 60%, 4 калпак, радмӯи краска, нахи асфалтни светаи мошин нахадвай мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ. боз ягончи муомила мекунад, мега хай дарош ручное. нахадвай дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. одамоне ки конкретна мега наличи мехара мега биён аз печ бинам, бо ягончи муомила дорад бисёр банда камтар. барои дӯстоне ки ҳам хай караванои арзон суроғ карда дар комментира, ина ба шумо вариант 94 сол ҳам бошад, не ки нахадвай мега соҳибшон. метавонед тамос гирифта бо маълумотои пурраша худтон фаҳмида гиред. марамат. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон Mercedes Benz C-классае ки компрессор соли бароишаш 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём моторош 2 литраи, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои нав, 4 диска, электропакет, салон тоза, кондитсионераш кор мекунад. мошин мега нахадвай сайстаниш беҳтарин. срочно сум дар кора мега мошина фурӯш намуда бародарон. дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 38 000 сомонӣ ки хеле мошинода хеле нархода ёфтан қин аст, не ки баъзе одамода сум дар кор ки мешава арзонтар метиҳанд. 38 000 сомония бародарон, боз арзонам мекирем, мега соҳибшуд 2002 сол Mercedes компрессор. ба кадоми то ки маъқул аст маравад на заичка дастате метавонед ки халтишо алоқа када бо бештар маълумот гиред. фақат чокне шумо лайк камуне дарек надорен ва силкаи навори моро дар васаби мотон поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон ВАЗ 2107 ҳастае ки молодёжни соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷатош буд шудага 4 балонои пачка мегад. мошин мега находаста, не ки нархаш арзона, бисёри бад бо арзон намекунем мега соҳибшон. нархаш 6500 сомония, камтар арзон мекунад. одамоне ки мегад 4000 5000 меган ами нархша нам хали нархода занг назана, мега илтимос арзон мешава, мега не камтарак бародарон, яъне ки мумкин як 500 сума, мумкин қимати хизмат то 1000 сума арзон кунанд агар ба шарте ки кунанд. дар ноҳияи Восе қарор дорад. нархаш 6500 сомонӣ. балоно средни диска мошин наха дар ҳамин ҳолат астай. ба кадоми то ки маъқул аст марамат тамос гиред, бештар маълумотша мефаҳмонам. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон ВАЗ 2109 ҳастае ки молодёжни соли бароишаш 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад.
объем мотораш 1.5 литри простой экономный коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 11 моҳи дигар мега тонировка дорад. 4 та баллонои пачка, 4 та дискаҳои нав, гази еврачура мега дорад бародар. мотор мега беҳтарин состояние, ходовой мега кадаги ҳай. салон тоза бародар. мошине ки ягон расход надорад мега соҳибшон баллон нав, 11 моҳ тонировка ҳамаш қоидави ходовойшам кадаги ҳай. срочно сум дар кора мега мефурӯшем. мошина мега барои худам тайёр кардам, ки сум дар корш мега ба ҳам хотири мошина мефурӯшем. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 17,000 сомония. дӯстон аз шумо ҳамаи соҳиби мошин илтимос кардагия ки фақат одамони харидор яъне ки занг зананд. ягон муомила мекунем камтара ягон чи чойпулушона мегӯяд минус мекунем ки бисёри баъд арзон намешавад бародарон, яъне ки фаҳмида гирем. ба кадометон маъқул аст мехаред марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бародарон. Daewoo Nexia аст ки намхали светои сурх намхали вишнои свет соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мега миёна яъне ки нахаду. 4 та диска, 4 та баллонои 60% аст бародар. номеро транзит. мошин мега нахаду, магнитофономаш кор мекунад. мошин мега ҳолати миёна аст. срочно сум дар кора мефурӯшанд. дар территорияи шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. нархаш 8500 сомония. камбудиша бародарон азиз узри зиёд гуфтагӣ нест. барои ҳамин мо дар нагуфтия хай яъне кадометон ки маъқул карда бошем бо тамос мегиред мепурсед фақат не ки одамони харидор да. 8500 сомония мумкин бо ягон сумша минус мекунанд. дар территорияи шаҳри Ваҳдат қарор дорад. марамат занг занед, лайк мондана ва обуна шударо фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Opel Astra F аст ки дар кузофи седан намхали светои вишнои олучагӣ аст бародарон. инашам соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой. коробка механика аст. мошин мега состоянии беҳтарин дар ҳолати корӣ қарор дорад. раднои краска аст. ин намхали краскаш тоза мекунад, соза берасход. 4 та баллонои 60-70%, ду калпакаш аст бародарон. магнитофон, салон тоза. мошин мега находане ки навшод ҳуҷҷат хаддавои чизо ягон маълумот нест. ҳамира худтон аниқ када бо мегирен. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш 22000 сомония ки бо арзонам мешавад. 94 сола 22000 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин кадоме ки аниқ харидор бошад. рақамошон дар поини видео аст. кадометон агар тонед марамат занг занед бештар маълумотша гирен. шумо агар ҳамхали мошинои майдаи мошинои калонаи хонаи дошта бошед рӯй кунен реклама дамонем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.